салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 23 октябр тақдим мекунем. дар шаҳри санкт петербург як қатор намоишҳои эътирозии якнафара дар назди идораи полиси рақами 1 ноҳияи Адмиралтейский баргузор шуд. эътирозгарон амали полисро ки боиси марги Умарали Назарови 5 моҳа шудааст, шадидан маҳкум карданд. ба қавли онҳо ин як ҳодисаи нодир ва ягона нест. Таких случаев гораздо больше. ин гуна ҳодисаҳо хеле бештар аз он ки мо хабар меёбем ба вуқӯъ мепайванданд. зеро бисёре аз онҳое ки бо иттиҳоми хилофкорӣ марбут ба муҳоҷират боздошт мешаванд, дар боздоштгоҳи хориҷон нигаҳдорӣ мешаванд ва имкони зиёрат аз он ҷойҳо вуҷуд надорад. Которые невозможно проконтролировать. Умарали Назарови 5 моҳа рӯзи 13 октябр баъди он даргузашт ки ӯро аз дасти модари дар нақзи муқаррароти муҳоҷират гунаҳгор шуда гирифта соатҳо бидуни таваҷҷӯҳ нигоҳ доштанд. дирӯз як масъули вазорати умури хориҷияи Русия бо изҳори тасаллият ба хонаводаи тифли ҷавонмарги тоҷик гуфт таҳқиқи ҷиддии ин ҷиноят ҷараён дорад. Ход и результаты расследования настоящего... таҳқиқи ин парвандаи ҷиноиро додситонии Санкт Петербург назорат мекунад. ҳамзамон хадамоти муҳоҷират, вазорати корҳои дохилӣ ва беҳдошт амалкарди ходимонашонро ба таври ҷиддӣ тафтиш мекунад. Своих сотрудников проводит руководство ФМС, МВД и Минздрава. дар мусоҳиба ба нашрияҳои русӣ волидони Умарали Назаров нақл карданд ки вақти дар идораи полис маҳкам кардани модари кӯдак рафтори ходимон дағал, ғайриқонунӣ ва ғайриинсонӣ буд. дар ҳамин ҳол дар шаҳр ва вилояти Москав амалиёти зидди муҳоҷирони ғайриқонунӣ бо номи Мигрант 2015 ҷараён дорад ва бар пояи иттилои шоми 22 октябр беш аз 1100 муҳоҷир бо гумони нақзи муқаррароти муҳоҷират боздошт шуданд, вале ҳанӯз ҳуввияти онҳо мушаххас нашудааст. дипломатҳои тоҷик дар Москав мегӯянд ки барои онҳо ҳанӯз иттилоъе дар бораи шаҳрвандони боздоштшудаи Тоҷикистон нарасидааст, вале аз он ки ин рейдҳо дар сохтмон ва нақлиёт ҷараён мегиранд, эҳтимол меравад ки шумори шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам бояд зиёд бошад. дар манотиқи дурдасту деҳоти Тоҷикистон аз 19 октябр реҷаи маҳдудияти барқ амал мекунад. сокинони Душанбе мегӯянд дар сурати доштани нерӯи барқ онҳо хонаҳои худро бо бухориҳои барқи гарм ва ғизоро ҳам дар плитаҳои барқӣ таҳия мекунанд, вале дар деҳот мардум аз камбуди васоили гармидиҳӣ азият мешаванд. ҳамон номаъмултарин воситаҳои гармкунии хонаву маводи оташафрӯзӣ ангишт, ҳезум ва саргини гов мемонад. лайбам истифода бурдам ки сандали ба месӯзад тамом мешавад бабаред мане не бӯ дораду не ҳеҷ чӣ ба. дар айни сардиҳои зимистон дар бозорҳои манотиқи дурдасти Тоҷикистон нуқтаҳои фурӯши бухорӣ ё печкаҳои бобоӣ ва ҳезуму тапак ҳам боз мешавад. Тоҷикистон барои таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ ҳудудан ба 2.5 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ эҳтиёҷ дорад, аммо бинобар коҳиши об дар обанборҳо дар фасли сармо ҳукумат ҳамасола аз моҳи октябр лимити истифодаи барқро ҷорӣ мекунад. дар Душанбе як шогирди мактаби миёна 7 солинҷонӣ бо хати ғайриоддии Леонардо да Винчи менавиштааст. ин хат инъикоси баръакси шеваи навишти маъмулӣ буда аз назари одамони оддӣ кори сахте мебошад. Мадина Раҳимова, як хонандаи синфи 11, мегӯяд бо шеваи Леонардо да Винчи муддатҳо боз матн менависад ва хусусияти аҷиби дигараш ин аст ки бо дасти рост ба тарзи маъмулӣ ва бо дасти чапаш бо хати Леонардо да Винчи матн менависад. Ядам фикр мекардам ки ҳама охир метавонад нависта. برای اینکه من اون وقت کودک بودم در صنف سه‌ای بعد اما خیلی به یگان دشواری می‌نویسم. ضمناً آموزگارانی مدینه و هم روانشناسان میگویند که چنین افراد دارای استعدادهای غیرعادی میباشند و در آینده میتوانند خود را در هنرهای مختلف ایجادی کشف کنند. دسته حاصلات فرخار در مسابقات لیگ اول فوتبال پیروز شده و لیگ عالی جمهوری را خط گرفت. سرمربی این دسته که تجربه کار در تیم‌های ریگری تدست و هم روشنی کلاب را داشته است گفت که از این نتیجه خوشحال است، ولی عین زمان یادآور می شود که بی‌ادبی بعضی هواداران دسته حاصلات در لیگ عالی برای این تیم فوتبال نرخی گران خواهد داشت. با بازی خود ما می‌خواهیم که دل مخلصان خود را در دل مخلصان جا گیریم و از مخلصان خودمون هم همین التماس داریم که در بازی آینده هم چنین البته رفتارها نشه.
ҳаводорони дастаи ҳосилот бо бадрафторӣ дар ҷараёни қувваозмоиҳои ин даста ном бароварданд. Онҳоро барои рафтори ғайриварзишӣ муҷозот карданд ва дастаи ҳосилот 2 қувваозмоиро бидуни ҳузури ҳаводорон дар варзишгоҳи маҳаллӣ баргузор хоҳад кард. ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, одноклассники ва твиттер пайдо кунед.